сабабша гуфтум бародаро ки ҳамин як сабабай ҳамин сабаб ҳамин коро шудестай. хоб роҳи ҳалшам гуфтем ки роҳи ҳалли ин мисол дар дасти блогеро нестай, роҳи ҳалли ин дар дасти мақомдороай. Ина бояд мақомотои тоҷик мисол мақомотои ҳамун давлатое ки мисол мигрант доранд ҳаваё бояд қатъи ҳамун мақомотои Россия шинан сари як пиёла чой гуфти ҳамун гапҳо маслиҳат кунанд роҳи ҳал шаёванд. ай тарафи мо мардуми оддӣ танҳо дуо кардан мебиё. Хайна як гап задан буд, мо биромадем гап задем бо кадом блогерои контенти русӣ дорен муоширатон хуб аз забони русӣ. қатъи шумо метавонед бироед ба забони русӣ гап занед. Забони русӣ бо тезтар паҳн мешавад. хоб муҳим бетараф набошем бародаро ва аз ҳама муҳимтараш дуо кунем бародарои азиз, дуо кунем барои тамоми бародару хоҳарои ки дар шаҳрҳои Россия қарор доранд ва дуо кунем барои тамоми мардуми умуман барои тамоми мардуми муҳоҷир. Худованд ҳамин мушкилиҳоро ҳар чӣ зудтар бартараф кунад ва дунё